кӯчаҳои холӣ, молу ашёи ба ҳар гӯша андохта, манзилҳои хароб гашта сокинони деҳаи Хостави Дарвозро ба ёди рӯзҳои мудҳише мебарад, ки тасаввури вуқӯи онро надоштанд. сели бузурге аз ҷониби Афғонистон бо шӯр ба рудхонаи Панҷ рехт ва маҷрои дарёро барои чанд соате баст. ин соатҳо кофӣ буд, ки 22 манзили деҳаи Хоставро бо суръати ғайримунтазира бо ҳама молу ашё, зироату киштзораш зери об барад. هم یکی اومد همه بای خوناتن بای خونه بچم یکی یک خالی نکشی نتونیستش پرتافتش روش دروره دیوال پرتافته جون نگرفتیم کش کردیم بومیم رفتم سومکم گیرم نشیر کتابم هم تیازم درینه ویروشی سومکم он рӯз сокинони деҳаи Хостав, ки баландии оби рудхона дар дохили деҳаро то 5 метр ва аз сатҳи дарё то 30 метр тасвир мекунанд, ба кӯҳ паноҳ бурданд. чанд соат баъд маҷрои дарё сангҳои садро боз кард ва об поин омад, аммо манзили сокинони Хоставро ба коми худ бурда буд. аввал майда омад, аз лато гузашт, хай гуфтан ҳечи гап нест, ки ҳамун зарбаи дуюмиш дад, якбора болои ҳамун дамба гузашт. Дигар ҳама гирехтан фақат дига мон. ин ҳодиса рӯзи 8 июл соатҳои 3 баъд аз зуҳр иттифоқ афтод. тақрибан 4 соат баъд дар 25 километр болотар аз деҳаи Хостав сели дигаре аз ҷониби Афғонистон роҳи рудхонаи Панҷро баст ва 5 манзили сокинони деҳаи Ширговади Дарвозро зери об кард. اینجا خیریت که توی بدارم قشلو توی ده همه گودکو توی دادم من خمیدم اومدم که وجه آب خنکی بای بدن نرسید گفتم توبه چی خنکی باشه تیز دویدم اینجا نگاه کردم که یا ودیدم بر اومدم بالا سر کردم گفتم او همه خونه را گرفت همه خلق توی بر اومدن خمیدن اینجا دویدن сокинони зиёндидаи деҳаи Ширговадро дар канори деҳа зери хаймаҳо кӯч доданд. офатзадаҳои деҳаи Хоставро дар бинои мактаби деҳа ҷойгир карданд. сел дар минтақаи Ширговад роҳи мошингарди Душанбе Хоруғро хароб кард ва иртиботи заминии деҳоти поёноби Дарвозро бо маркази ноҳия ба ҳам зад. дар пайи ин селхезӣ 400 метр роҳ ки то деҳаи Ширговад мебурд зери об мондааст ва имрӯз вазорати нақлиёти кишвар бо кӯмаки ширкати China Road чинӣ дар ҳоли барқарорсозии роҳ ҳастанд ва аз рӯи ҳисоботи пешакӣ барои тармими ин роҳ 12 миллион сомонӣ зарур будааст. роҳи кӯҳна қариб ки аз 6 то 10 метр то 11 метр зери об мондагиаст. лекин ба ҳамаи нигоҳнокарон ҳар рӯз мо 40-50 метр роҳ кушода рафта истодем ва ахирои ҳафта мумкин насиб бошад роҳҳоӣ мешавад. сокинони аз офат зиёндидаи деҳаҳои Хостав ва Ширговадро дар минтақаи озод ва болотар аз рудхонаи Панҷ дар деҳаи Яхч қитъаи замин ҷудо карданд ва сохтмони манзилҳои нав дар ин маҳал шурӯъ шудааст. аслан барои бисяр хоҷаи ба пуррагии мо маводи сохтмонӣ таъмин карда истодем. мондагӣ барои ман 4 хоҷаи қисман ҳам рӯзо пагоҳ иншоалло ки маводи сохтмонӣ ба пуррагӣ мерасад. теъдоде аз сокинони қисман зиёндидаи деҳоти Хостав ва Ширговад аз нагирифтани замин ва маҳсулот барои сохтмони манзили нав шикоят доранд. вақте ки комиссияи махсусаи Душанбе омад хонаҳои моро нигоҳ кардан дидан ҳамаро санҷидан дар 22 бина моро туғрӣ карданд. аммо чӣ шуд ки ҳозир моро мегӯянд ки бире дар ҳамун ҷое ки барои ҳами мардуми офатзада ҷо ҷудо кардан фақат ба шумо хона медиҳем халос замин медиҳем халос. то ҳозир на аз замин дарак аст на аз ягон чиз мо 3-4 мартаи намҷа ба мошин заказ карда рафта ҳамунҷо боз аунҷо мерем мега замин ту намедем. як бор заминму доданд бо аз мо гирифтанд заминҳоро. дигар ҷои истиқомат надоранд. ин вагон ай дигар одамай ина шабона рӯзона ҳамиҷа мехӯранд шабона дар палатка хоб мераванд. ана хай мо мехоҳем ки ёрдам куне ки ягон баранд заминай ягон инваяй тахта сементай ёрдаму кунанд. мо аи ҷойга намеёбем шароиту азминай. ваҳму ҳарос ҳанӯз ҳам мардуми Хостав ва Ширговадро тарк накардааст. пас аз ин ду сели ваҳмангез маҷрои рудхонаи Панҷ ба таври қобили мулоҳиза боло шудааст ва селҳои баъдӣ имкон дорад оби ин дарёро болотар ба соҳил кашонад
و به مردم تهدید بیشتر کند. هواشناسان تاجیک نیز پیشگویی کردند که در این ماه هوا گرم می شود و احتمال بلندشوی آب رودخانه 5 وجود دارد.